фарбеҳӣ пеш аз ҳама ба истеъмоли аз меъёр зиёди маводи ғизоӣ ва риоя накардани тарзи ҳаёти солим вобастагӣ дорад. Дигар ин ки барои афзоиши тези сунъӣ ва сермаҳсулии маводи ғизоӣ аз гормонҳо ва доруҳои антибиотикӣ истифода мебаранд, ки раванди фарбеҳшавиро зиёд мекунад. бо мақсади пешгирии аҳолӣ аз бемории фарбеҳӣ дар мамлакат аз ҷониби вазорату марказҳои дахлдор тадбирҳои зарурӣ амалӣ карда мешавад. давоми чанд вақт мешавад ки байни сокинони шаҳру ноҳияҳои тобеи ҷумҳурӣ аз ҷониби мутахассисони муассисаи давлатии ҷумҳуриявии ташаккули тарзи ҳаёти солим дар якҷогӣ бо табибон корҳои фаҳмондадеҳӣ вобаста ба бемориҳои ғайрисироятӣ доир мегардад. чунин як вохӯрии солимгардонӣ бо занону духтарони ноҳияи Файзобод баргузор гардид. дар чорабинии намояндагони маркази ҷумҳуриявии ташаккули тарзи ҳаёти солим табибон ва сокинони ноҳия иштирок намуданд. масъулин зимни баромад иброз намуданд, ки қабули барномаи пешгирии фарбеҳӣ ва ташаккули ғизои солим дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2019-2024 барои пешгирӣ аз афзоиши бемориҳои ғайрисироятӣ нигаронида шудааст. истеъмоли нодурусти ғизо, нӯшидани обҳои ширини ташнашикан, хӯрокҳои тезтайёри хамирӣ, камҳаракатӣ аз ҷумлаи сабабҳои асосие ба ҳисоб мераванд, ки инсон ба фарбеҳӣ гирифтор мешавад. маҳз ҳамин омилҳо сабаб гаштааст, ки фарбеҳӣ дар кулли сайёра, махсусан дар ҷумҳурии Тоҷикистон ба қайд гирифта мешавад. бо мақсади амалӣ гаштани ҳадафҳои барномаи миллии ташаккули тарзи ҳаёти солим дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2022-2026 ҳамзамон амалӣ гаштани афзалиятҳои барномаи пешгирии фарбеҳӣ ва ғизои солим дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2019 ва 2024 имрӯз дар ноҳияи Файзобод ҳамоиши навбатӣ таҳти шиори солими миллат боигари давлат дар мавзӯи бемории диабети қанд ва фарбеҳӣ дар миёни аҳолӣ тарғибу ташвиқ баромода шуд. ҳамзамон дар равиши ҳамоиш ба аҳолӣ гӯшаҳои ғизои солим, гӯшаи ғизоҳои парҳезӣ, гӯшаи гиёҳҳои шифобахш ва аз одатҳои бад худдорӣ намудан пешкаш карда шуд. таври мутахассисони соҳаи тиб тавсия медиҳанд, барои он ки инсон ба фарбеҳӣ гирифтор нагардад, бояд миқдори зарурии маводи ғизоиро қабул намояд ва он аз меъёр зиёд набошад. хӯроки шом аз вақти истеъмол то вақти хоб кардан на камтар аз 3 соатро бояд ташкил диҳад. хӯроки шом бояд бештар аз меваю сабзавот иборат бошад. имрӯз фарбеҳӣ беш аз пеш зиёд гардида, омили асосии бемориҳо аз ҷумла диабети қанд, фишорбаландӣ, сактаи дил, сактаи майнаи сар, васӯшавии рагҳои хунгард ва бисёр бемориҳои дигареро сабаб шуда истодааст. инчунин ба қобилият фаъолияти кории инсон таъсири манфӣ расонида, ба асабонишавӣ ва фаромӯшхотирӣ оварда мерасонад. ҳамчунин саҳнаҳо вобаста ба пешгирии фарбеҳӣ пешниҳоди иштирокчиён гардид. дар фарҷом аз ҷониби маркази ташаккули тарзи ҳаёти солим дар ноҳияи Файзобод барои иштирокчиёни фаъоле, ки дар рафти саволу ҷавоб иштирок намуданд, бо тӯҳфаҳо сарфароз гардонида шуданд. воқеан барои пешгирӣ аз фарбеҳӣ бештар ба варзиш ва корҳои ҷисмонӣ машғул шуда тарзи ҳаёти солимро ихтиёр кардан лозим аст.